ба ҳама дӯстони азиз. рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. имрӯз бо мо саҳаркати кӯчада ҳамин кӯдакоро гирифта як тарафи магазин равем. гуфтем як-ду чиз дар корида хона дар кор шуда ҳамное гирему камтар прогулка карда баъд хона равем. дӯстони азиз, ман раҳ дарафта иста будам, ай пешум якта духтарак биромад. мара ку намешнаса, кӯдакора шинохтай, Нозия Нодирҷон мега. Ман мегум ки бошаи. Я вақт пешум мерам, мепурса, мега ки вай. Ман мегум ай киҷо мешносен кӯдакои мара? Баъд мега вай да мебинам ютуб да якҷа мо харид карда биромадем. Вай ютуб да мебинам, мега ваётона видеоотона. Чандта духтаро пурсид ки шуморо вай як бор хутона нишон тиҳен, шуморо бинем, баъд дар ягон ҷо бинем, шиносем. Духтаро ғам нахӯрен, кӯдакои ман ҳама вақт қатимай, ман дар киҷое бошам, кӯдаком ҳам қатиман, ҳаминоро диден, марам мебинен. хулоса қатии вай духтара гап задем, суҳбат кардем, як ҷода шишта кӯдако бозӣ кардан, ваёро ҳам дутта кӯдакча доштиян. баъд хона мерем озӣ. дӯстони азиз, мо хона омадем. камтар чизе дар корира ман гирифтам барои хонара, айна порошок барои чизои кӯдака ҳамаша бор шушта тоза карда. ам хеле айна порошок дигар детскиш набуд, тоқам хеле буд. баъд хеле ваниш гирифтам барои доғҳои чиз, доғҳои адата чиз доғ шидагия ҳамоноя шӯям ай кӯдако. баъд ду пар носкича гирифтам, бо кӯдако да прайнӣ гирифтам. инҷода чӣ гирифтам, бо тухм гирифтам. ҳамин як-ду чизи дар корӣ буд. хонада рафтем, ҳамное гирифтем. ам хеле бульён истифода мебарам ман барои авқото. бисёр омада маъқулай. шир гирифта фақат ман якта мегирам ҳар рӯз ки вай вайрон мешава, ҳаво гармай. баъд инҷода ҳархела қанд гирифтам, дута пакет, барое ки вай кӯдако вай мекунанд дадашон фақат ҳамин сникерсу марсам хеле фақат мегирашон. якташ ҳамин 50 рубл айда вайёра. ин қандо гӯям ин шоколодҳо ҳам хеле бисёрш бисквит ния 100 граммаш 22 рубл буд. хеле гирифтам ҳар хела аралаш карда ки кӯдако да тиём. чекам биромад ба қариб 1200 рубл биромад. чизои дар кори хонада бринҷ барои ошу чӣ гирифтани будам бо ма савзӣ гирифтани будам, савзим камай. короче ҳоз бо магазин мерам, ма чизои мондагиша мегирам меом барои бега ош кардана. ина духтарома магазин даён. набинен чанд қа чизо да амин ваёда гӯем скидка шидай. шафтолвода ина гелоса скидка шидай. ман гелос гирифтам. мазаша мечашем ку чӣ хел боша, ширин боша. оқа сирхи бад набудай, барои ҳамон кам гирифтам. ина нархи мева дар тарафҳои Тюмень. ина тарбуз гӯем магазинда ҳамиай 49 рублай, ҳаминам бо скидка кати. мо ай баъза ки мегирем инҷа арзон аст. духтаро бо ман чизои барои ош дар кор буд. барои ош бринҷу амин вай бринҷи савзӣ гирифтани рафтам. баъд камтар мевагӣ гирифтам. ам гелос гирифтам. қаиш сирхай, қаш глобия, қаш напухтай. мечашем мебинем. баъд кӯдако да вай гирифтам. морожена гирифтам.
бо сметана гирифтам. Ҳамин ранги ҳарвақта барои як чиз ду чиз мерай. Чанд қатиза барошта меёй. Самое главное, ҳамин бринҷа ма ёдам набаровардам. Бовар кунед, дар ҳамин магазини калон тоқа як хел бринҷ ёфтам. Хай оқа калон ҳам нестаю. Дар ҳамин магазин гӯем як намунд ҳамин бринҷ буд, тамом. Ва ин хел сиропча гирифтам куда-куда. Бисёр вақт мороженашон намегирам, ай ҷои ҳамин морожена ҳамин хел сиропшон мегирам. Ҳамин намиқаи монанда мороженада. Морожена хунуки бадай мегум. Гуфтам намегиримшон, бо гирифтам. инҷа шафтолу гирифтем, шафтолуям мечашем. Камтар мулоимча будай, хай мумкин ба маза бирояд. обычный хлеби сафед, апельсин гирифтам инҷа, бо руған хай буда, бо про запас якта дига гирифтам. намехед духтара ба фикру вазифаи ҳама занакҳо амиай, фақат дар Россия ҳамин харид мераванд, меоянд авқот мекунанд, ин мекунанд, он мекунанд, ҳамин корборшон ҳамиай ранги ҳарвақта. марам корборум ҳамин, ҳар рӯз як бор харид мерамо, авқот мекунам, ин мекунам, он мекунам, гудакокати авра. оз як тайёрӣ ба оши бегаҳ мебинем. духтара инҷа зербаки оши ма ҷӯшидестай, мавая нахта тар накардаги будам, ай бегаҳ ҳамура ҷӯшондам, отдельно пухтам, қариб пухтан омад, баъд дар зербак қуш кардам. ози бринҷа тар карда мондагиам, бринҷам шута меандозам, барое ки нахти ма уже тайёрай қариб. камакаки дигааш мондае ки ҳамон вақти дам кунида мепаза. яхе бринҷа ма тар карда мондагиам, оби ҷӯшомадагида. бод ҳавои мо ҳаво гарм кадай хушрӯ, оз яка бегаҳ намозои асрай ҳаво салқинак. ай тирезаи мо фақат ҳамин дарахтое тамошо мекунӣ. осмони кабути хушрӯ. чанд рӯзаи борон буд, ака гарм шид ҳаво. нама бринҷа партофтам духтаро. ози овша вайкна хоқ шава, овша каша, баъд дам мекунем. болошта килёнка мемонам ма барои нағз пухтанаш. ина духтаро чӣ хеле ки мебинен оши ма тайёр шид. килёнкамони ҳама вақт гӯем як хел мепаза, ҳама бринҷош ҳамин плитаву газда мехелае ки яхе вақт як тарафи ошуд хом меояд ё ки якта нимташ хом меояд. барои ҳамин нашиданаш вай мекунам ма килёнка мекунам болошта. намехе тайёр мешав, ҳамаш хушрӯ, ош гӯем вай наомадай. я дигаришта начаспидай гӯем, нағз омадай. мо оши сер нахта нағз мебинем ҳама вақт, нахотша бисёр меандозам ма. нахтои ма тоҷикистон ки ҳастай, барои ҳамон як хел нимхелаш хеле коричневай, як хелаш сафедай. рангошон ҳар хела. деҳқони кадаги ки ҳастан ҳамуда ҳар хелаян. аям ҷарои кадаги будан. ина духтара оши мо ҳам тайёр шид. ба ҳама иштирои таом. кадоме авқот хӯрдестай, абед кардестай. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. раҳмат барои тамошо, барои суханои нағз. дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед. худо нигаҳбони ҳамаи мо шумо.